Як чанд рӯз шуд, ки ай ҳамин бозорҳо бисёр савол мекунанд бачаҳо. Бозори Корвону Ҷалҷам, бозори Султони Кабир, ки домло баъзе мардуме пайдо шудиянд, ки мегӯянд, либоси сиёҳу либоси сурху либоси зард пӯшидан дуруст нест барои мардҳо. Ҳамин асл дора? Иншоалло, ҳамин рак шарҳ метем, бачаҳо. Либоси сиёҳ аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, пӯшидани либоси сиёҳ ба ҳадисҳои саҳеҳ собит аст. Аз модар мо Биби Оиша Имом Термизӣ ривоят мекунад ба исноди ҳасан: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه مرط من شعر أسود. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, мега, аз ҳуҷра хориҷ шуд, дар баданаш як ҷома дошт. Ҳамин калимаи ҷома барои мо бисёр маъқулай, як шуба ҳам бигем мешава, палторам бигем мешава. Як либоси зимистона дошт, аз ришта, аз пашми сиёҳ, мега, тайёр шуда буд. Миртиш аз пашми сиёҳ, ба ранги сиёҳ Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пӯшидасташ. Дар соли фатҳи Макка, воқеаи фатҳи Маккада, аз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам Имом Муслим ривоят мекунад, ки вақте дохили Маккаи Мукаррама шуд, дар сараш салаи сиёҳ дошт ҳазрат, салаи сиёҳ. Пас аз ин маълум мегардад, ки либоси сиёҳ мустаҳаб аст, пӯшиданаш хуб аст. Хай, дар ҳавои гарм агар бештар сафед пӯшем, дар ҳавои хунук боке надора либоси сиёҳ пӯшидан. Бупӯше, паямбари мо, пешвои мо либоси сиёҳ пӯшидааст. Хуб, масъалаи андак ҷанҷолӣ масъалаи зарду сурх аст, зеро дар масъалаи сурху зард ҳам ривоят омадааст, ки Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пӯшидааст, ва ҳам ривояти наҳй омадааст. Воқеан, омадааст ҳадисое, ки наҳй меравад дар ӯ. Ҳатто як ҳадис вохӯрдум, Имом Табаронӣ ва Имом Ҳоким ва Абдуразоқ ривоят мекунанд ин ҳадиса, баъзиҳо мурсалан, баъзиҳо марфуан, аз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки ҳазрат фармуд: إياكم والحمرة فإنها أحب زينة الشيطان إن الشيطان يحب الحمرة. Ҳазрат гуфтааст, ки аз либоси сурх парҳез кунед, зеро ки сурх зинати шайтон ай, шайтон ранги сурха дӯст медоштааст. Ба қавори хона сӯхта, ба бад мебина, шайтон дӯст медоштааст либоси сурх, мега, зинати шайтон аст. Як ривояти дигар омадааст аз ҳазрати Абдуллоҳ ибни Амр, мега, бо Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мулоқот кардам, дар ҳоле ки як либос доштам ба маъасфар ранг шудагӣ. Маъасфар ранга сурх мекунад либоса. Ҳазрат вақте дид, бисёр ғазабш кард, гуфт: «И чи аст, ки ту пӯшидаӣ?» Ҳатто дар як ривоят омадааст, ки ҳазрат гуфт: «Чаро шумо либоси куффора мепӯшед?» Ҳазрати Абдуллоҳ ибни Амр мега, ки саросима омадам, ки танура тафсондестиян ба хотири нон кардан, кашидам, бировардам, мега, либоса дар рӯи алов партофтам, сӯзондам шуд. Вақте, мега, ҳазрата мулоқӣ шидам ба либоси сафед, гуфт: «Чӣ кор кардӣ?» Гуфтам: «Ё Расулаллоҳ, дар танур андохтам, сӯзондамшон». Гуфт: «Дар занат надодӣ охи? Дар занако надодӣ бупӯша?» Барои занако боки надошт. Яъне ки наҳи ранги сурх дар ҳадисҳо омадааст, аммо дар баробари ин баъзе ҳадисҳое ҳаст, ки далолат ба он мекунанд, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам либоси сурх пӯшидааст. Аз ҷумла дар Саҳеҳи Муслим аз Баро ибни Озиб разияллоҳу ан ривоят шудааст, ки мефармояд: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مربوعا له شعر يبلغ شحمة أذنه وفي رواية شعره يبلغ منكبيه. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, мега, чорпаҳлӯ буд, чорпаҳлӯ, паҳлавоншакл буд, китфои паҳм дошт, мӯи сараш дар нармаи гӯшҳош мерасид. Дар як ривоят ҳатто омадааст, ки мӯи сараш дар китфош мерасид. Ин ривоят ҳам омадааст. Мӯи зебои хушрӯ дошт. Раайтуҳу фи ҳуллати ҳамро лам ара шайъан қат аҳсана минҳ. Дидамаш, мега, либоси сирх дар баданаш, дар ҳаётам аз ӯ хушрӯтар чизеро касеро надида будам. Чунон зебо, чунон озода, либоси ҳумра дар баданаш. Ҳадис, боз таъкид мекунам, ҳадиси саҳеҳ аст, Имом Муслим ривоятш кардааст. Ҳамчунин Имом Абу Довуд ривоят мекунад аз Аби Ҷуҳайфа, саҳобии Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, мега: Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллама дидам дар Мино, аз болои шутур хутба мехонд, дар баданаш либоси сурх буд, як бурда буд, як плаши сурх. Пас бибинед, ҳадисҳо мутаориз шуданд зоҳиран. Баъзеш мега, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам наҳӣ мекард. Бикшенаш, шамолтиякора бикши, аз берун аст. Баъзеи дигар анда гармам шава, тоқат кунӣ, бачаҳо, ҳамино халал мерасонанд. Ҳоли шикоят мешавад, ки диска мегирем, гӯш мекунем, садошу қадар хуб намебирояд. Агар асл бигирем, яке аз сабабҳои халалрасониш ҳамин ҳам аст. Алҳамдулиллоҳ, ки имрӯз ҳозир аппаратҳо хуб шудагиян, ба кӯмаки бародарму Таваккалҷон, Худо амрша дуроз кунад, садо хуш мебирояд, аммо ҳамин халал мерасонад. Ба ҳамон хотир андак сабр кунед, иншоаллоҳ. Мардум дар зери офтоби тафсон кор мекунанд дар саҳро, мо шумо дар зери соя шиштагием. Андак гарм шудем, арақ кардем, иншоалло хайрай. Худои таоло дар ивази ҳар донаи арақе, ки аз бадан мо хориҷ мешавад, амр мекунад, як ҳасана дар номаи аъмол мусабб мешавад. Баъзеҳо вақте ки таҳқиқу таъкид мекунанд, мегӯянд, ки аз ҷониби ҳазрати Имоми Аъзам Абу Ҳанифа кароҳияти пӯшидани либоси сирх собит аст, макрӯҳ аст. Дар ин масъала чандин китобҳоро нигаҳ кардам. Аз ҳама муфассалтару беҳтар шайх Зафар Аҳмади Усмонии Таҳонавӣ дар китоби Эълову Сунан овардааст. Ривоёти тамоми китобҳоро меорад. Аз ҷумла таъкид мекунад, ки як шайхи ҳанафӣ мазҳаб, як олими бисёр бузург аст бо номи Шурумбулолӣ, дар масъалаи либоси сурх тамоми ривоёта ҷамъоварӣ кардааст. Мега, 8 ҳукм аст ва ҳукми охире, ки қарор гирифтааст, мега, пӯшидани либоси сурх мустаҳаб аст, боке надорад, зеро ҳадисҳои иҷозату далолат аз ӯ ҳадисҳои наҳи манъда қавитар ҳастанд, хубтар ҳастанд. Ва аз Имоми Аъзам Абу Ҳанифа низ ривоят шудааст, ки гуфтааст: ло баъса биҳи, боке надорад пӯшидани либоси сурх. Яъне ки ӯ чизе, ки ҳазрати Имоми Аъзам наҳйиш кардааст, либоси сурхе, ки бо ранги муасфар ранг шудааст. Муасфар номи як гиёҳ аст. Ҳар либосе, ки ба ҳамон ранги муасфар ранг шудаасту сурх шудааст, ғараз аз манъ, наҳи макрӯҳи таҳримӣ будан ҳамон ранги муасфар аст. Албатта, баъзиҳо гуфтиянд, ки дар ибтидо иҷозат буд, баъдан Пайғамбар наҳӣ кардааст. Ҳадисҳое, ки далолат бар иҷозаташ мекунанд, ҳадисҳои пешина ҳастанд ва ҳадисҳое, ки манъш мекунанд, ҳадисҳои баъдинаанд. Дар сурате ки ин сухан асл надорад, Аллома Зафар Аҳмад ҳамира собит мекунад, ки ин сухан асл надорад, зеро ҳадиси Аби Ҷуҳайфа ҳадисҳои охир аст, охирои ҳаёти Пайғамбар аст. Мега: раайту Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фи ҳаҷҷати лвадоъ бимино яхтубу ала баир ва алайҳи бурдатун ҳумра. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллама дидам дар Мино, дар ҳаҷҷатулвадоъ. Ин соли охирони ҳаёти Пайғамбарай, 2 моҳ баъди ҳаҷҷатулвадоъ ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз дунё гузашт. Дар Мино дидамаш, мега, дар болои шутур ба мардум хидма мехонд, дар сурате ки дар баданаш як плаши сурх буд. Бурда плаш мешавад, болопӯш, ҷелак бигема мешавад, як ҷелаки сурх дошт. Пас ин сухане, ки меган ҳадисҳои иҷозати либоси сурх дар ибтидо будааст, баъд мансух шудааст, асл надорад. Баъзеҳои дигар, аз ҷумла Ибни Қайими Ҷавзия, иддао мекунад, ки либоси сурхе, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мепӯшид, ӯ сурхи бухт набуд, сурхи якранг набуд, балки як хати сурху як хати сиёҳ дошт, хатхати сиёҳ дошт, зеро ӯ бурди ямонӣ будааст. Либосҳои бурди ямонӣ ҳама мухаттат ҳастанд, хатхат ҳастанд, хати сурху хати сиёҳ. Аз ҳамин хотир ӯ наҳй дар либоси сурхи бухт аст, сурхе ки якрангай, ҳамаш сурхай. Аммо агар сурх бошаву баъзе рангҳову риштаҳои дигар дошта боша, боке надора. Дар сурате ки Имом Шавконӣ ҳамирам мега, асл надора и сухан, зеро ки саҳобаҳои Пайғамбар фасиҳтарини и уммат ҳастанд. Ҳазрати Барои Ибни Озиб бурди ямониву мухаттата аз либоси сурх фарқ намекард? Абу Ҷуҳайфа бурди ямониро аз либоси сурх, аз ҷелаки сурх фарқ намекард? Аз ин хотир мега, и асл надора. Гап дар сари и аст, ки ӯ чизе ки Пайғамбар наҳӣ мекунад, либоси муасфар аст, ба ранги муасфар зинат дода шудаву сирх карда шуда. Аммо и краское ки имрӯз мезананд, ё муасфар нестанд, ҳама ё химический краскаанд, мумкин ай нефта, ай дигар чизо истеҳсол шава. Аз ин хотир пӯшидани либоси сирх, бачо, لا بأس به аст, боке надорад, иҷозат аст. Либоси сурх, либоси зард пӯшидан боке надорад. Фақат як чиза ман бароту таъкид мекунам, ки дар усул ҳар ҷое ки لا بأس به меояд, яъне боке надора, дар зериш як кароҳияти танзиҳӣ нуҳуфтаҳай, яъне ки аз пӯшиданша напӯшиданаш авлотарай. Пӯшидиам боке надора, не ки агар напӯшӣ, беҳтар аст. Яъне ки аз ӯ либоси сирх дида, либоси сафед беҳтарай, либоси сабз беҳтарай, либоси осмонӣ беҳтарай аз либоси сирх дида. Не ки агар ба ҷавоное ки либоси сирх пӯшидиян, иҷа баъзиҳоро мебинам, иншолло боке надора, иёра таъна назанӣ. Ман аз як чи ҳайрон мешам: ҳамун ҷавоное ки даъвову ҷанҷол мекунанд, либоси сирх, зард напӯше, ҳамин либосҳои сафеду сиёҳера, ки ҳамин қадар тангу кӯтае ҳастанд, ки ними бадани мард метова, намедида бошанд. Ҳамин шимои ҷинси кабутера, ки лоақал ҳамун хамгаштакора пур намекунанд, ҳатто ҳамун шурӯъшавии мақъад зоҳир аст, диёр аст, намедида бошанд. Охи, Худо чашмотуна кур куна, ки аз инаи бачора наҳӣ кунӣ. Афсӯсу сад афсӯс, имрӯз мардум ба ҳадди аҳмақ шидиянд, ба ҳадди ҷоҳил шидиянд, либосҳое дар бар мекунанд, ки охи, и ба мусулмон зебанда нест. Э, мардум, куҷо мере? Баъд мегӯ, ки охи, барои чӣ тари майкаи танг мепӯшӣ? Мега, ҳамаи майкоам хеле аст, хеле кино. Охи, ҷувонамард хеле ки аст, кирта пӯш, шартае ки там майкаи "Ну, погоди" ра пӯшӣ, изо намекашӣ. Аз барои Худо, майка мепӯша, дар пешаш СССР навиштагӣ. Там ошиқи СССРи, СССР медидӣ, ба ҳоли зора дига имрӯз орзуша намекардӣ. Шумо шукронаи Худо, неъмати Худоро кине, ки ба итали замони сер пир расондаасту орому осуда. Дар давраи СССР дихел дар масҷид омадаву амри маъруф карда мешид? Дар давраи СССР орому осуда хоб мекардӣ? Мекашидан, мебурдана дар анами гармии рӯз, мурда мурда то бегаҳа тони мешава, чобуқ мекардӣ, мемондана дар хади кӯча бигардӣ. Аз барои Худо, Долче Габана Муҳаммадӣ саллаллоҳу алайҳи васаллам, одоб анаи хел мешава, бачаҳо. Одоба бояд аз Пайғамбар бигирем, аз Пайғамбари бузурге, ки бибине, кулли ахлоқаш қуръонӣ буд. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам таъкид мекунад: أدبني ربي فأحسن تأديبي. Мара таъдиб кард, адаб кард Парвардигорам, чӣ одоби бузурге аз барои ман ато фармудааст. Аслан ахлоқу одоб ибодат аст, одат нест, ин ибодат аст. Шахсе ки ахлоқи ҳамида дора, дар ивази ахлоқ Худои Таоло амр мекунад, дар номаи аъмолаш аҷру савоб менависад. Ибни Аби Дунё мурсалан ривоят мекунад аз Сафон ибни Сулайм разиаллоҳу анҳ, ки ки бори пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ба асҳоби бузургвори хеш муроҷиат кард. Ҳазрат фармуд: ала ухбирукум биайсари либода ва аҳваниҳо ала лбадан. Шуморо гуфт далолат кунам ба сабуктарини ибодатҳо, ба осонтаринаш ки дар бадани инсон ҳеҷ зарару зиёне намерасона. Ассамт ва ҳусну лхулуқ. Гуфт сабуктарини ибодатҳо ду чиз аст: яке хомӯшӣ, дуюм ахлоқи ҳасана. Хомӯшӣ яъне чӣ? Яъне гапи хуб гуфта наметунӣ, зинак табигӣ хомӯш бош. Ҳамо хомӯш бош, ту лақигӣ наки дар масҷид, ғайбат наки, ҳамо ҳамчун ибодат аз ту пазируфта мешавад. Баъзе бародаро дар масҷид намедурӯянд бишинанд, пешаи намоз меянд, ба мегӯянд дар саҳни масҷид ха бишинем, чахчах кунем. Охи ҳамун саҳни масҷидам ҳукми масҷида дора. Дар ҳамун саҳни масҷидам ки лақигӣ кардӣ, ҳамчун гуноҳ дар номаи аъмолат сабт мегарда. Дар саҳни масҷидам агар ҳазлу шӯхии бемаънӣ кардӣ, ҳамчун гуноҳ дар номаи аъмолат сабт мегарда. Ҳеҷ тафовуте нест ки ту дар хонақоҳ ин кора кунӣ ё дар саҳни масҷид. Финои масҷид дар ҳукми масҷид аст. Масҷид ҷои лақлақи беҳуда нест. Касе ки гапи хуб гуфта наметуна, хуш надора ки бишина зикр куна, лоақал хомӯш беста, ҳамин зинакша бигира, хаб куна, иншоалло аҷру савобша мегира. Ассамт ва ҳусну лхулуқ. Хомӯшӣ ва ахлоқи ҳасана сабуктарини ибодатҳост, гуфт ҳабиби Худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Аз ҳазрати Абу Дардо имом Абу Довуд ва имом Тирмизӣ ривоят мекунанд, ки аз пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: ма мин шайъин асқалу фи мизони лмуъмини явма алқиёма мин хулуқин ҳасан фаинна аллоҳа таоло юбғизу лфоҳиша албазия. Фардо рӯзи қиёмат дар тарозуи аъмоли бандаи муъмин ҳеҷ чизе гаронбаҳотар аз ахлоқи ҳасана нест. Анами хулқи ахлоқи ҳасанаи бандаи муъмин ҳамчун ибодат дар тарозуи аъмолаш гузошта мешавад ва вазнаш бениҳоят гарон аст. Ва Худои бузург, гуфт пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, шахси фоҳишу бешармаш шу мебина, нафрат дора нисбаташ. Агар чанде ҳаму ҳазлу шӯхиҳои бемаъниша ба ҳазлам ки кина, ҳаму дашнома ҳақоратча мавриди нафрати Худованд қарор мегирад, Худо шумуш мебина. Ҳаму касое ки тамоми сухана ба ҳазлу шӯхӣ мекашанд, аз минбари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам таъкид чӯ мекунам: хоҳ бобои Қобил боша, хоҳ бобои Азиз боша, касе набоша ки ҳуштуна дар сарту бигире, ки рӯтон сиёҳ мешавад. Масҷид ҷои ҳазлу шӯхӣ нест, масҷид ҷои масхарабозӣ нест. Ахлоқу одоби ҳасана зинати муъминай, зинати мардай. Касе даъвои ҷавонмардӣ мекунад, касе даъво мекунад, ки ман мард ҳастам, зан нестам, зинаташ бояд ахлоқ бошад. Субҳон аллоҳ. Зинату рраҷули ладаб ва зинату нисои заҳаб. Бузурге мегӯяд: зинати мард адаб аст, зинати мардо адаб аст, зинату риҷол. Зинати занҳо тиллоай, нуқраай. О марде ки адаб надорад, зинат надорад, лочи урёну бараҳнаву аҳмақай дар пеши Худову пайғамбар. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: акмалу лмуъминина имонан аҳсануҳум хулуқан. Беҳтарини муъмино аз рӯи имон хушахлоқтарин шу ҳаст. Касе ки ахлоқи хуш дорад, беҳтарини муъмино ҳаму аст. Ва хиёрукум хиёрукум лиаҳли. Ва беҳтарини шумо касе ҳаст, ки бо аҳли байти худаш ахлоқи ҳасана дорад, бо аҳли байташ муомалаву муносибати исломиву инсонӣ дорад. Ҳазрати Абизари Ғифорӣ мега: боре назди пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам будам. Ҳазрат насиҳатам кард, гуфт: иттақи ллоҳа ҳайсу мо кунта ва атбии сайиата алҳасана тамҳуҳа ва холиқи нноса бихулуқин ҳасан. Ё Абозар, гуфт, дар ҳар куҷое бошӣ, аз Худо битарс. Шахсе ки ай Худо битарса, дашнома ҳақорат мекунад. Шахсе ки ай Худо битарса, кӯдакакоро ҳақорат мекунад. Барои чӣ? Барое ки ҷумаки оба вайрон кардааст. Барои чӣ? Барое ки афтовара шикастааст. Субҳоналлоҳ. Насиҳаташ ки сарак шад, исмол ки бачам, ҳамин пул хати омадааст. Агар ӯ қадар дилсӯз ҳастӣ, агар дилсӯз нестӣ, ай сарат мона, кордорш наша. Ӯ ҷумака ту дуруст намекунӣ, ӯ афтовара та ай сари нав намехарӣ биёрӣ. Иншоллоҳ, мардои мусулмоне ҳастанд, ки аҷру савоб лозим доранд. Ба хотири янам аҷру савоб шуда меоянд, ай пеши худ мехаранд ҳамаи олоту афзола, ки ина ҷумакотуна дуруст куне. Афтова мехаранд, меорану дар масҷид мемонанд, ки ба и бигире, таҳорат куне. Ҳамун касое ки аз ҳама зиёд дар ин масъала даъвову ҷанҷол мекунанд, ягон таҳамиё дар ҳаётшу як бор ягон ҷумак нахаридиянд, ягон кран нахаридиянд, ки мо барем дар масҷид бишаспонем, ягон афтова нахаридиянд, биёранд бимонанд, аммо овозшу ай ҳама баланд. Бигзор биёянд ҳамин масҷид, биёянд, намозхониро ёд бигиранд, одобу ахлоқа ёд бигиранд, ранги мо бадахлоқ калон нашаванд. Бигзор ҳамун ҷумакҳоро вайрон кунанд, бигзор афтоваҳоро бишкананд, кордор нашай. Хоҳиш мекунам, ин масҷид бесоҳиб нестай, ҳастай, мутасаддиё дора, худшу мебинанд. Худ мо ақлу фаросат дорем. Аз барои Худо ахлоқу одоб ёд бигире. Нахо мусафеди ришсафед бачара барои он ки ҷумаки оба вайрон кардааст, модарша дашнома ҳақорат куна. Ай Худо наметарсе? Шармандагӣ. Як марде назди пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам омад. Аз паҳлӯш истода буд, ҷуръат намекунад, ки пеш биёяд. Одами бисёр дар атрофи ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ҷамъ омадиянд. Садо кард, гуфт: «Ё Расулаллоҳ, кадом амал аз ҳама беҳтарин аст?» Ҳазрат гуфт: «Хулқи ҳасан». Хулқи ҳасан. Бибинед, нагуфт ло илоҳа иллаллоҳу Муҳаммаду расулуллоҳ, нагуфт намоз, нагуфт рӯза, нагуфт ҳаҷ, нагуфт закот, зеро хулқи ҳасан касе дошта боша, ҳамаи амала анҷом метаҳад. Гуфт: «Ахлоқи ҳасан». Ин бечора гумон кард, ки шояд суол ба пайғамбар хуб нафаҳмидай. Бо ай тарафи чапаш рафт, наздиктар шуд, лағат кард, бо ҳамун савола кард: «Ё Расулаллоҳ, — гуфт, — беҳтарини амалҳо кадом амал аст? Афзали амалҳо кадом аст?» Ҳазрат гуфт: «Бо хулқи ҳасан». Бечора ай қафо рафт, ай қафо одам камтар буд, ҷавз шид пеши пайғамбар, ба гӯшаш наздиктар: «Ё Расулаллоҳ, — гуфт, — кадом амал беҳтарини амалҳоай?» Гуфт: «Ахлоқи ҳасана». Бозам бовараш наомад бечорара. Дар назари ҳамин мардум ахлоқи ҳасана мегӯ як кори андак метавон, ҳамиам гап шид. Ту дар бораи намоз бугӯ, дар бораи рӯза бугӯ, ту набод нахо дар бораи ахлоқ бугӯй. Бо ай пеш омад бечора, ки шояд ай пеш бибинам, ягон чизи дигам бигам. Омад аз рӯ ба рӯи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, гуфт: «Ё Расулаллоҳ, кадом амал дар шариат аз ҳама беҳтарин аст?» Гуфт: «Ту кай ақл мегирӣ? Ҳуш дорӣ? Э мардак, ман тура се бор, чор бор шуд мегӯм: ахлоқи ҳасан, яъне ки дар вақти ғазаб хута нигаҳ бидор. Вақте ки дашному ҳақорат ба забонат меояд, астағфириллоҳ кун. Вақте ки диди як бародари мусалмон ғазабта овардаистай, астағфириллоҳ бугӯ. Агар рост истода бошӣ, бишин, агар шишта бошӣ, дароз бикаш, ки нахези, қатиш каштал ба каштал накунӣ. Ахлоқи ҳасан, бузургтарин амал ахлоқи ҳасанай. Ахлоқи ҳасана. Инсон аз ҳайвон бо ахлоқиш фарқ мекунад». Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, бикшени шира, шамолтиякҳоро хомӯш кунед. Мутасаддиёи масҷид, шамолтиякҳоро хомӯш кунед. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам бисёр сурати зебо дошт. Ҳусни ҷамоли Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз тамоми бани башар болотар буд, зеботар буд. Аз баъзе асҳоби Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар бораи ҳусни ҷамолаш суол карданд. Гуфт: дар бораи Юсуф шунидаӣ, ки Худои Таоло васфи ҳусни ҷамоли Юсуф алайҳиссалома дар Қуръон кардааст? Гуфтам: бале, ҳатто Худованд дар Қуръон баён кардааст, ки занҳои Миср вақте ки Юсуфа дидан, ақлҳошуна гум карданд, вақте ӯ ҳусни ҷамоли оламафзуна диданд ва дастҳошуна қатъ карданд. Дар даст кор доштан аз барои пӯст кардани турунҷ мева, ҷои он ки меваро бубаранд, дастошуна бридан, хабар нашуданд. Ҳазрати Анас ибни Молик гуфт: агар занҳои Миср ҳабиби Худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама медиданд, чӣ ҷои дасту қалбҳошуна пора мекарданд, хабар намешиданд. Ба ҳамин ҳад ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам зебо буд, соҳиб ҷамол буд. Ва ин ҳазрат ҳамеша боз дуо мекард: Аллоҳумма камо аҳсанта халқи фа аҳсин хулуқи. Парвардигоро, ҳамчуноне ки зинату зебогии зоҳирӣ ба ман додӣ, сурати зебо баром додӣ, сирати зебо ҳам битем, ахлоқи зебо ва ҳасанарам битем. Ҳазрат, гуфтем, ки аз хурдиш ахлоқи ҳасанаву бузург дошт, аз хурдиш касеро дашному ҳақорат накардааст, аз хурдиш бо касе муомилаи зишт накардааст. Бо вуҷуди ҳамин мо шуморо таълим медод, ки тариқаи ибодата ёд бигиред, тариқаи дуоро ёд бигиред, дуо кунед: Аллоҳумма камо аҳсанта халқи фа аҳсин хулуқи. Парвардигоро, ҳамчуноне ки намуди зоҳирии маро зебо кардӣ, намуди ботинимам зебо кун, ахлоқи зебо ва ахлоқи ҳамида барои ман ато кун. Зеро чизе ки инсон аз ҳайвон мутамоиз месоза, ҳамин ахлоқи ҳамида аст. Тани одамӣ шариф аст ба ҷони одамият, тани одамӣ шариф аст ба ҷони одамият, на ҳамин либоси зебост нишони одамият. Агар одамӣ ба чашм аст, даҳону гӯши бинӣ, чӣ миёни нақши девору миёни одамият? Одамӣ ба одамгариву ба ахлоқаш зебанда, ба имонаш зеб дора. Агар ҳамин даҳана, гӯшу бинира ки одамӣ ҳисоб кунем, байни нақши девору байни одам чӣ фарқай? Суратҳо ай одами зиндада ба зебтар мешаванд, ягон камбудӣ надоранд, ягон нуқсон надоранд, дар сурат мебинӣ. Агар одамӣ ба чашм аст, даҳону гӯшу бинӣ, чӣ миёни нақши девору миёни одамият?